Подписчики, сегодня, когда Ютуба этот письмо сделали, еще вам сейчас я буду танцевать, чтобы я танцевать буду, а у вас скажите, подписывайтесь на канале. А если у вас не будет школа, тогда вы уйдете отсюда. Если у вас есть школа, тогда скажите, не подписывайтесь на канал. Пока-пока. Алайкум, дӯстони азиз. Тавре мебинед, аз Google AdSense ба мо нома омад ва ин дар шакли конверт буд. Нигоҳ кунед, чунин як нома омад ба мо, дӯстои азиз. Ана акм бояд анами лавоша диден, ҳамиёра мекушоем аз чор тараф ва аз даруни он пин код мебирояд. Ҳозир мо ира мекушоем. Кӯи тиллоии ма, нигоҳ кунед, вақте ки мо мактуба мекушоем ай чор тараф, инҳа диден, водяной знак дора. Ҳамхе соз нигоҳ кунед, водяной знак мебинед. Ина диден, ма дидаистам. Ина ихе нигоҳ мекунӣ, наметавоне ки ана ана ихе нигоҳ кунед. Ина иҷада коди пинкоди маҳай. Ака, ма пинкода ай шумо ба ҷо када мумкин набуда ягон кас бина. Ина ваш пинкод, диден. Ина инҷа ма бояд чӣ кор кунам? Якм, ма бояд «Откройте страницу Google AdSense» мега, «Войдите в аккаунт AdSense» бо ному паролот мега, «Нажмите на значок настроек», шаг третий, «Подтвердить адрес» мега. Ка, дӯстои азиз, ина пинкод. Рафтем акнун, ки пинкода вводить кунем. Дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, блогерро, барои он ки пинкода вводить кунем, мо ҳам дар ноутбук ё компютер ва ё телефон ба творческий студияш медуроем. Дар телефон через Google медуроем, нишон додагимтон. Ана ҳамихе мебирояд ва ҳамиҷара нигоҳ кунен, ана ҳамиҷара нигоҳ кунен. Ҳозир ман шумода. Дӯстони азиз, акнун мо ба анами кнопкаи монетизатсия медуроем. Нигоҳ кунед, ина иҷа нависондаги «Реклама видео». Нигоҳ кунед, ана ҳаминҷа «Подробнее»ра зер мекунед. Дӯстони азиз, нигоҳ кунед, настройка AdSense мерем. Нигоҳ кунед, хушро, анами хеле мебирояд. Ана и саҳифаи шумо дар AdSense. Шумо чанд сум кор кардед? Масалан, айма 8,20 омадаги балансам, платёжкам. Нигоҳ кунед, ҳозир мебинем, и ҳисоби чанд рӯзаш боша, ҳозир мебинем. И ба фикрам, чанд рӯзаш на ка инҷара нигоҳ кунед, ҳозир мебинем. Анаҳа, иҷара диден, мада 12-уми май хат рафт. Гуфтаи се-чор ҳафтада хат мераса, вале хати ма 12-ум рафт. Дина рӯзи душанбе, рӯзи чандум расид? Рӯзи 17-ум расид. Нигоҳ кунед, на ин хат. Анаки ма бояд «Подтвердить»а зер кунам. «Подтвердить ваш пин-код». Ҳозир ма бояд пинкода нависам. Хай, ма ира шумода нишон дода наметонам ҳозир. На «Отправить»а зер кардам, дӯстои азиз, биромад. Дӯстони азиз, ҳарчанд дар аналитика пули ма 32 доллара нишон метиҳад, ки ҳамаша Ютуб гирифта, чӣ кор карда, худаш медона. Нигоҳ кунед, ай ма дар счётам ҳамагӣ 8 доллару 20 сент мебошад. Вақте мега, шумо пултон ай 70 доллар зиёд мешава, инаҳа порог оплаты 70 доллар, мо шумода пул роӣ мекунем. Яъне ҳозир не, инами кавтака диде, ҳами кавтак мера, мера, то 170 доллар мешавад. Дӯстои азиз, дар ҳамиҷа бо шумо хайри хуш мекунам. Подписчикои тиллоии ма, хоҳишмандам, лайк монед, рекламаҳои Ютуба тамошо кунед, то ки ҳамии кавтак ис биёя, 70 доллар шава. Ана ҳами хел, дӯстои азиз, ҳамиқа меҳнат кардем, 8,20 доллари чистара ҳисоб карда Ютуб. Дар ҳамин ҷо бо шумо хайри хуш мекунам, дӯстои азиз. Саломат бошед, Худованд нигаҳбонтон бошад, дар хонадони шумо шодиву хурсандӣ ҳувайдо бошад.